салом дӯстон, бозори хариду фурӯши футболбозон дар авҷ аст ва ҳоло аз чанд навигарӣ ва овозҳои трансфери шуморо огаҳ мекунем. Брюне дар охирин лаҳза аз фикраш гашт ва ӯро мо дар ояндаи наздик дар Осиё намебинем. Футболбози белгиягӣ қаблан эълон карда буд ки вақти аз футболи Аврупо канор рафтанаш фаро расидааст ва ӯ ба дастҳои Арабистони Саудӣ талабгори сахтанд. Мисли бозиаш дар қабули қарор ҳам Брюне хеле боахлона рафтор кард. Ҳайф аст ки чунин бозингар дар авҷи камолот аз футбол канор равад. Ба Осиё омадани бозингарони сатҳи баланд барои мо хуб аст, аммо ин талафоти бузургест дар футболи калон. Акнун мегузарем ба пешниҳоди хабарҳои асосӣ. лайки қиматбои худро гузоред, мо бошем сар мекунем. Дӯстон, айни ҳол квалификатсия Лигаи Чемпионҳо ва Лигаи Аврупо гузашта истодааст. Дар он ҷо бозиҳои ҷолиб хоҳад гузашт. Барои ҳамин интихоби худро дар 1x кунед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Санчо фаъолияти худро метавонад дар Фаронса идома диҳад. ПСЖ ба футболбози англис мароғ зоҳир намуда ба Манчестер маблағи муайян пешниҳод карданд. Ба навиштаи маҷаллаи Фут Меркато дастаи парижӣ ва бозингар барои шарту шароити қарордоди ҳамкорӣ бо ҳамдигар ба муомила омаданд. Акнун танҳо маблағи трансфер бо Манчестер бояд маслиҳат шавад. Санчо дар ду рақобати Лигаи Чемпионӣ дар ҳайати Боруссия Дормунд бо дастаи парижӣ мавриди таваҷҷӯҳи шайхҳои араб қарор гирифтааст. Бозингари англис нимаи дуюми мавсимро дар дастаи Дормунд сипарӣ кард ва он ҷо ба қавле сафедном шуд. ӯро барои интизом Эрик тен Хаг чап гирифт ва ин боис гардид ки Санчо Манчестерро тарк кунад. баъди дар Боруссия бозии хуб нишон додан сармураббии нидерландӣ муносибати худро бознигарӣ кард ва аз гуноҳи бозингар гузашт. аввалҳо ӯ шарт монда буд ки Санчо дар назди омма узрхоҳӣ кунад, аммо бозингар ҳам паст наомад. айни ҳол дар машғулиятҳои пеш аз мавсими Манчестер қарор дорад, аммо маълум аст ки баъд аз рутурши бо мураббӣ дигар он ҷо бозӣ кардан намехоҳад. шартномаи феълии ӯ бо Девони Сурх то соли 2026 муҳлат дорад ва ӯро Манчестер ба маблағи 50 миллион нархгузорӣ мекунад. барои Манчестер беҳтар буд Санчоро нигоҳ дошта аз Решфорд халос шавад. ПСЖ ҳам дар аввал мехост ба ҷои Мбаппе Решфордро харидорӣ кунад, аммо ҳолати варзишии ин бозингар нақшаҳоро тағйир доданд. аммо агар Санчо харида шавад дар ПСЖ ва аз тарафи чап Дембеле аз рост паррандаҳои варзишгоҳ маҷбур ба дигар ҷо кӯч мебанданд. Феликс мавриди таваҷҷӯҳи Астон Вилла қарор гирифтааст. бозингари португалӣ ба Уна Эмери лозим аст. Барса барои нигоҳ доштани ин бозингар ҳавасманд аст, аммо ҳадафи асосии даста ба даст овардани Нико Уильямс мебошад. дар бораи ҳамаи ин Фабрицио Романо менависад: аз лиҳози молиявӣ амалӣ кардани ин трансфер барои Астон Вилла осон нест, аммо дастаи шаҳри Бирмингем нақшаҳои худро дорад. онҳо баъди фурӯхтани Мусо Диаби ба дастаи Ал-Иттиҳод бо маблағи 60 миллион евро пули заруриро пайдо мекунанд. он гоҳ фақат розӣ шудани худи футбол боз мемонад. Феликс дар мавсими гузашта 7 голу 3 ассисти худро дар 30 бозии Ла Лига ба қайд гирифт. Барселона баъди муҳлати иҷораи Феликс аз Атлетико нияти нигоҳ доштани ӯро дар даста дорад, аммо мақсади асосии онҳо ба даст овардани Нико Уильямс мебошад. Феликс бошад бозингари бисёр ноустувор аст, айнан мисли Филип Каутиньо. истеъдоди баланд дорад, аммо баъзе тоифаи бозингароне ҳастанд ки дар Премер-лига тоб оварда наметавонанд. аммо Эмери бо он мағзи сари пухта ва навгониҳое ки ҳоло нишон додааст метавонад бо истифода аз истеъдоди Феликс амалӣ созад. шояд Унаи ӯро ба рои рост дароварда тавонад. охир Феликс бо чеҳраи ҳамеша норозии худ гӯё ки беангеза бозӣ мекунад. бе зарурат мехоҳад аз ҳимоятгарон гузарад ва дар вақти лозима пас намедиҳад. Манчестер Сити бомбаи трансферӣ омода кардааст. шаҳриё барои овардани яке аз дарвозабонҳои беҳтарини олам Ҷанлуиҷи Донарума иштиёқманд ҳастанд. чунин ба назар мерасад ки барои нишон додани маҳорати худ дарвозабони итолиёвӣ дастаи муносиб намеёфт ва инро Пеп Гвардиола пай бурда шахсан барои овардани Донарума ҳавасманд шудааст. арабҳо ба дарвозабонҳои бразилӣ сахт дил бастанд ва агар Алисон Бекер ҷавоби рад дода бошад, Эдерсон бо Сити тамоми зинаҳои футболро гузашту акнун дар фикри хазина кардани пул аст ва барои рафтан ба Арабистони Саудӣ розӣ мебошад.
خیلی که میدونیم هر اون فوتبالبازی که خواهش رفتن میکند گواردیولا او را باز نمیدارد. ترانسفر ادرسون با دسته آلیتیوت با مرحله نهایی رسیده است. از این رو مان سیتی در جستجوی جایگزین او با جانلویجی دوناروما آورده است. دروازه‌بان ایتالیایی با پی اس ژی تا سال 2026 شرطنامه دارد، اما فرانسوی‌ها چند پیش از روسیه سافونوف را خریدند. دوناروما با این تاب نآورد و در فکر رفتن است. در سیتی باشد ارتگا به پرابلم پاسبانی اساسی شده میتواند. ливерпул трансфери аввалинро барои сармураббии нави даста арне слот анҷом медиҳад. истеъдоди нодири ҷопон такефусо кубо метавонад дар майдонҳои туманпечи англия бозӣ кунад. ливерпул ӯро аз ҳама футболбози гаронарзиш дар таърихи давлати ҷопон мекунад. барои бозингари реал сосидад сурхҳо 65 миллион евро пардохт намуда, солона 15 миллион маошам доданианд. то ин вақт ягон япон каумукоён ва ҳатто хурусҳои кишвари офтобаро ин қадар маош нагирифтанд. такефусо кубо дар мавсими қаблӣ дар ҳайати сосидад 30 бозӣ анҷом дода 7 голу 4 ассистам кард. қаблан навишта буданд ки ливерпул дар ин мавсим ягон хариди калон карданӣ нест. ин аз рӯи мантиқ аст, чунки ҳоло касе намедонад мураббии нав то куҷо муваффақ мешавад. клоп ҳам аввалин бо айбу бентекевори бозингарон фаъолият карда буд, аммо то финоли лигаи аврупо баромад. арне слот ҳам бояд худро нишон диҳад. баъдан футболбозе ки мехоҳад барояш ҳатман харидорӣ мекунанд. дар мавриди истеъдоди такефусо кубо ҷои гап ҳам нест, аммо бозам дар англия муваффақ шудани бозингарон кафола дода намешавад. ба ҳамин тамом бояр дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта муҳаммад гайров. хай бародарон, дар паноҳи аллоҳ.